ассалому алайкум ба ҳама бародаро ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Бародарои азиз, як бори дигар хуш омаден. имрӯза наворда якчанд мошинои фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар ки пешкаш шумо мегардонем. мошинои хуб, нархҳои дастасанд. чикор кун бародар, лайкзора фаромӯш накун, видеоро поделитсия кун, зинда бош, дар ҳар ҷое боши бародар. ва мо бошад имрӯза наворда мошинои хуб дорем, нархҳои беҳтарин дорем. боварӣ дорам мошини дилхоҳтонро меёвем ва харидорӣ мекунем. ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд ва наметавонанд дар киҷо реклама кунанд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурад. имо WhatsApp ҳаст, дар ин рақамҳо дорем, метавонед мо дар равон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои дастгириятон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор бародаро моро дастгирӣ мекунед. зинда бошед. фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси мило марҳамат бародаро дар рӯи экрани шумо мебурад. ҳама каса наворинзаро сар мекунем, рафтем. якум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро, Hyundai Porter. соли бароришт 2003 солай, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка механика ва мошина гуфтаи соҳибаш ки ягон камбудӣ надорад. ин чихеле ки дар асҳолатча мебинед, аҷоиботай. фақат мешини ҳайш мекунад, қафои корбори зиндагӣ меши ва фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад айни ҳол бародаро дар ноҳияи Ёвон, маълумоти бештар соҳибаш нависондагӣ нестай ва 57,000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда. харидор аниқ боша гуфтае, марҳамат занг занед, биёед ай пеш мо муомила мекунем, арзон мешавад барои харидории аниқ. фақат харидори аниқ занг бизанад гуфтае, беҳуда занг назанед. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пураваниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. WhatsApp ҳаст айн бародарон, ногуфта намонем, ба тариқи WhatsApp ҳам метавонед муроҷиат кунед. Opel Vectra ай бародаро, соли барориш 1992 солай, объем мотор боша 1.6 литра. сӯзишворӣ боша бензини газ, коробка механика. Vectra 92 гуфтаи соҳибаш неки поли 95 кардагӣ меша, бензини газ 100% кор мекунад, камбудӣ надорад, мегарда ягон камбудӣ нест. хулоса фақат мешини ҳайш мекунӣ, кори таксӣ боша кори таксӣ мекунӣ, кори зиндагӣ боша кори зиндагиро мекунӣ. мошин қарор дора бародаро айни ҳол дар ноҳияи Файзобод 28000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ кардай ва харидор аниқ боша гуфтае, марҳамат занг занед, биёед ай пеш муомила дора, мо арзонуш мекунем барои шахсони харидори аниқ. марҳамат бародаро, барои маълумоти бештара ба даст овардан марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо ҳастанд. имо WhatsApp дора, барои маълумоти пураваниқтара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Nexia бародаро, соли барориш 1996 солай, кузов седанай, объем мотор боша 1.6 литра. сӯзишворӣ боша бензини газ, коробка механика. мошин яксола ҳуҷҷатҳош ҳастай, камбудӣ надора. чихеле ки дар раст мебинем бародаро, ҳолати мошин хубай, мошини тоза бо тозатарай. ва бародарои азиз, мақсад бо чихеле ки ай пеш набиниш, мақсад мошина бо баҳогузорӣ кардан намешава ва мо чихеле ки дар раст мебинем, ҳолати расмиш хубай. ва бародаро фурӯхта мешава, маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина қарор дорад дар ноҳияи Фархор, 25000 сомон соҳибаш мошина нархгузорӣ карда ва харидор аниқ боша гуфтае, муомила мекунем, арзон мешава. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пураваниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra F бародаро, соли барориш 1995 солай, объем мотор боша 1.6 литра. сӯзишворӣ боша газа бензин, коробка механика. мотори 1.616 мега соҳибаш, камтарак масъала мехӯрад мотор ва глушитершам гуфтае шикофай. дасти сомон соз мешава. ҳамин хел гуфтае соҳибаш. варид мекунанд, тамом. баъд рушникшам гуфтае як кор мекунад, як кор намекунам, урам арзон соз мешава. устода мебари гуфтае регировка мекунад, тросша мақсад баъд қоидавӣ мешава. мошина як дастгашта гирифта, мошина худам 27000 сомон харидам. худам як мошин ҳайш мекунам, ҳозир мақсад мошин дар хона хубай. ба ҳамин хотир мефурӯшумша. фавран фурӯхта мешава. мошина айни ҳол бародаро қарор дорад дар шаҳри Бохтар. 27000 сомон нархгузорӣ кардаи соҳибаш мошина. харидор аниқ боша гуфтае, занг занем, биёед ай пеш муомила мекунем, арзон мешава. яъне савдо дар пеш мошин кардан мешава. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пураваниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ногуфта намонем бародаро, дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳам ҳастай дора, метавонед ба тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунед. эълони навбатӣ ҳаст бародаро, оҳани фурӯшӣ як бародар рӯй карда, дарозиш 10 метра гуфта, паҳмиш 80 сантиметра,
талшинаш гуфта 1 сантиметр саюзния даврои СССР дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. Нархша гуфта 15000 сомон мегум бо савдо мешавад. Ва алиш ҳам меша гуфта ба ягон Opel Vectra қатӣ гуфта вариантҳо боша пешниҳод кинен, мебинем гапзанон мекунем. Марҳамат бародаро ва шахсони харидор дар ҳамин рақамҳои бародар WhatsApp ҳастай метонем барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи бародар дарёфт кунед. мошини навбатии Toyota Yaris бародаро соли барориш 2006 сола объем мотор боша 1.3 литр сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка автомата. мошин гуфта беҳтарин ҳолатда қарор дорад, камбудӣ надорад. мақсад мегирӣ харидориш мекунӣ, аз қафои кор буруд мешӣ. фурӯхта мешавад, маълумоти бештар нависондагӣ нест дӯстон. мошин қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон 60000 сомон соҳибаш мошина нархгузорӣ карда ва харидор аниқ боша гуфта занг занем биён аз пеш савдо дорад, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи бародар дарёфт кунед. WhatsApp ҳам дорад, ба тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунед ва дӯстони азиз лайкзора фаромӯш намекунем ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. мошини навбатӣ аст бародаро Opel Astra F ки соли барориш 1992 сола объем мотор боша 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка механика. мошина гуфта ҳуҷҷатош 100% ҳолати мошин хубай фурӯхта мешавад. чӣ хеле ки дар аст бародаро ҳолати мошина худтон бо мебинед ва хулосатан меброрен барои занг задан ё назадан. ва қарор дорад мошина айни ҳол дар ноҳияи Ҷиргатол 14000 сомон соҳибаш мошина нархгузорӣ карда ва харидори аниқ боша гуфта биён аз пеш савдои хуб мекунем. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нархи хубаш карда марҳамат занг занед, мошинаи даст натен. WhatsApp ҳам ҳастай бародаро дар ин рақамҳо ба тариқи WhatsApp ҳам метавонед муроҷиат кунед. раҳмат бародаро ки канали моро қадрдонӣ мекунед, лайкзорӣ мекунед, падилиса мекунед. мои меҳнатҳои шуморо бародаро қадрдонӣ мекунед. зинда бошед, дар ҳар ки ҷой бошед ва дастгириро бародаро камтар зиёдтар мекунем. канала метавонем метезонем ша ки видеои нав ба нав бо ҳар чи зудтар пешкаши мардум бигарда. ин ҳамин рақамҳо дар WhatsApp имо ҳастай бародаро ва дар аввали навор мондагӣ муша равон кунед мода. мо дар навори оянда мошин дорӣ, хона дорӣ, чизе дорӣ барои реклама ва мехоҳӣ ки реклама кунӣ, мо дар равон кун бародар дар навори оянда ҳатман пешкаши шахсонӣ харидор мекунем. охирон эълони мо ҳастай бародаро Mercedes Benz кузови 124 соли барориш 1987 сола объем мотор боша 1.8 литр сӯзишворӣ боша дизел коробка механика мотори 4 силиндра мега прасои 7 литр расход дорад 100 км фақат ҳай мекунӣ ягон проблема надора. харидор аниқ боша гуфта бо муомила мекунем. балони зимни дора гуфта хадавой полни кадагия салонош қойдавия фура чехол мекаши итак гуфта созай просто пул дар хӯрай агар не намефурӯшумша. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед биёен харидорӣ кунед. мақултон нашид гуфта як моҳ ҳай кунед биёен пултона обратно метам ва фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. дӯстони азиз мошина айни ҳол дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. 25000 сомон соҳибаш мошина нархгузорӣ карда. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед биёен аз пеш бо муомила мекунем савдо мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳастай бародаро метавонед ба тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз чун ҳар вақта дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мераса. раҳмат ки навори моро то охира тамошо кардем, дастгирӣ кардем. зинда бошед бародаро. фикротона ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. то навори оянда бародаро дар ҳар ки ҷой бошед худона эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.